Бародаро Дайво Некси. Nissan Maxima бародаро. Бародаро ВАЗ 21 да. Бародаро Лада 21. Бародаро Hyundai Sonata. Бародаро ВАЗ 21 да. Бародаро Дайво Некси. Балонош нава. Чорта балон нава. Корпусш Нексия бародаро, ҳамаи запчастҳош дига Астраҷай. Коробкаш механикай, пробегаш 291 ҳазора, чорта электропакет, кондиционер. Моторш чанда намёра ака? Як шаш, як як ҳашт Астраҷи. Моторш як бор рӯй мекунӣ ака? Моторш ина бародаро, як ҳашти Астраҷи загар. Солиш чанда ака? 96. Чанд сум мегӯяд? 20 ҳазор бо арзонтар мешавад. Номрои телефонтон. Номрои телефонтон чанд? Наз бародаро. Ҳамаи запчастҳош Opel зага Astra G. 989 06 28 77. На бародаро, занг мезанем, бо арзон мешавад. Nissan Maxima бародаро, светр сиёҳ, чорта балон навай, ҳар чораш навай бародаро, диска задагай. Бародаро, қисми ақир. Коробкаш механика, пробегаш 340 ҳазора, чорта электропакет дора бародаро, кондиционерам дора. Дора бе перекидка. Бе чи ака? Бе перекидка нест. Бе перекидка бародаро. Моторш чанда ака? Моторш чанд? Моторш 2.5 газ, газ бензин? Гази евро. Чор чанд та мехӯра ака 10 та қати? 75 80 та. Чанд сумш мегӯян ака? 22 ҳазор. Максима тоза. Солиш 97 ё 96 ҳамтаре. Чанд номрои телефонтон мегӯян ака? 988 22 40 20. На бародаро, занг мезанем, бо арзон мешавад. Бародаро ВАЗ 21 да, солаш 2002, балонош нормальный. Қараш бародаро. Қисми дахилаш. Мошин нормальный бародаро, мегирӣ ҳай мекунӣ. Я бисмилла. Пробегша дида намешавад. Бойрави чӣ хел мешавад? Чиш. Кондиционер надора. Коробкаш механик, чорта электропакет. Пробегша дида намешавад бародаро. Газ бензин ака? Газ бензин. Уҷа дора ака? Як моҳ на уҷа тача. 11 моҳи дига уҷа дора. Чанд сумш мегӯян ака? 9000. 9000 бо савдо мешавад. Номрои телефон та буд ака? 904 48 13 13. 904 48 13 13. На бародаро, Солиш 2010. Занг мезанем, қатияка гап занем. Бародаро Лада 21 да. Балонош навай бародаро. 4 та балон навзайга. Нақибаш. Қисми дарун. Даруншам тозае бародаро. Бародаро. Коробкаш механик. 4 та электропакет. 241 000 пробег дора. Магнитофон ҳамаш. Мотораш 1.6 инжектор ака? 1.6 инжектор. Газ бензин ака? Бензини холӣ. Чанд сумаш меган ака? 13 000 бо савдо мешавад. 13 000 бо савдо мешавад. Номерои телефонтон 988 37 77 15. На бародаро. Документ дора ака? Як сола ҳуҷҷат дора. На бародаро, занг мезанем. Қати ака бо савдо. Бародаро Хундай Соната солиш 2003. Балонош навай. Қисми дарун. 4 та электропакет дора. 4 та электропакет. Ойнош қачавакай бародаро. Коробкаш механика. Пробегаш 600 000 чунда. Магнитофон, кондиционер, ҳама чиз дора бародар. Мотораш чанда ака? Мотораш 1.6 16. Документ дора ака? Ҳуҷҷатош бучидаге. Газ бензин? Заводской газ дора. Чандта мегарда ака 10 та? 75 80 та мегарда. Чанд сумаш мегӯен ака? 15 000 бо савдо мешавад. Номерои телефонтон абген ака. 988 987 22 21 27. На бародаро, занг бизанем, бо қати ака нарх кунем. Бародаро ВАЗ 21 да. Балонош навай. Светш кабучай хеле. Дарунаш номрош транзитай. 4 та электропакетай бародаро. Коробкаш механикай. Пробегаш 213 000-ай. Хай магнитофон, ҳамаи чиз дора. Бародаро. Қисми салонай. Солиш 2000-май бародаро. Ҳуҷҷатош чанд қай ака? Ҳуҷҷат бировардаге, ҳуҷҷат надора. Газ бензин ака? Бензини холия бародаро. Чанд сум мегӯен ака? 9000 сомон. Мотораш 1.6 инжекторай. Намеохӯрд. На бародаро, мотораш 1.6 инжектора. 9000 сомон. Номерои телефонатон чанд ака? Уҷада нам пуштизаи амурамо намешакаш. Аби амурамо. 881 06 80 61 61 909 44 33 44 36 13 13 31 41 41. Бародарон, занг занед.